салом тамошобинони азиз, ҳоло мо дар наздикии фурӯшгоҳи марказии шаҳри душанбе қарор дорем. имрӯз мо мебинем ки банкоматҳои шаҳр маблағ доранд ё не. ҳоло мо аз нуқтаи пулгирии душанбе сити боздид мекунем. Салом алейкум. Банкомат сум дорад акаҷон? ҳозир нест, ягонташ маблағ надорад ака. аз саҳарӣ набуда маблағ? мо аз сум барои гирифтани маблағ ба Садбарг омадем. инҷо низ як нуқтаи пулгирии душанбе сити мавҷуд аст, ки дар он низ се банкомат вуҷуд дорад. аз се банкомате ки дар инҷо ҳаст, танҳо яктоаш маблағ дошт, ки он ҳам танҳо маблағҳои калон, яъне 200 сомона. онҳое ки 100 сомонӣ пул гирифтанӣ ҳастанд, аз инҷо наметавонанд маблағро дастрас намоянд. инҷо мо хостем ки маблағро аз банкомати бонки Эсхата гирем. лекин инҷо низ банкомати бонки Эсхата пул надорад ва барои гирифтани пул шумо навбат мегиред то ба даруни бонк дароед ва аз онҷо пули худро гиред. мо аз Садбарг барои гирифтани маблағ ба Гулистон омадем. дар инҷо низ дар наздикии бонки Эсхата навбат зиёд аст ва банкомат пул дорад, валекин ба мо навбат нарасид, чунки навбат хеле тӯлонӣ буд. дар минтақаи Гулистон ҳамчунин мо хостем аз Спитамен банк дидан кунем. ба гуфтаи Мизоҷон, банкоматҳои Спитамен банк пул доранд, валекин онҳо кортҳои бонки дигарро қабул намекунанд ва танҳо ба мизоҷони худ хизмат мерасонанд. дар Гулистон каме болотар аз бонки Эсхата Амонатбонк ҷойгир аст. дар назди банкоматҳои Амонатбонк навбатпоӣ ба назар намерасид ва банкоматҳо маблағ доштанд ва мардум маблағашонро бемамоният аз банкомат мегирифтанд бидуни ягон лимит ё маҳдудиятҳои дигар. ва инак барои гирифтани маблағ мо аз се минтақаи шаҳр ва банкоматҳои 4 банк дидан намудем ва танҳо тавонистем ки аз яктои он маблағ гирем.